салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали нави мо. имрӯз мо якчанд хабарҳои навро пешкаши шумо мекунем. набарди қаҳрамонии ду рамзгари тоҷик дар олмон. абдулҳомид давлатов ва акбар саидов қаҳрамони лигаи мма лайв гардиданд. ҳар дуи варзишгари тоҷикро бо дастовардашон самимона табрик мекунем. муборизони мо лоиқ раҷабов ва алишер абдуллоев омодагии худро ба набардҳои дарпеш истода дар пойгоҳи тигер муайтай дар Таиланд идома медиҳанд. лоиқ бояд дар якчорфинали гран-прии PFL бо рамзгари доғистонии Ислом Мамедов мубориза барад. мусобиқа 17 октябр дар Лас-Вегас баргузор мешавад. алишер абдуллоев ба набарди нахустини худ дар созмони М1 омодагӣ дорад. ҳариф рӯзу макони мусобиқа рӯзҳои наздик аниқ хоҳад шуд. сарвар ҳомидов ки рекорди ӯ 6-0 мебошад, ҳарифи худро боғӣ гардонида дар муҳорибаи худ ғолиб гардид. варзишгарамонро ва дастаашро бо пирӯзӣ табрик мекунем. бозии интихобӣ барои ҷоми ҷаҳони 2022 дар футболи байни Муғулистон ва Тоҷикистон бо пирӯзии тими миллии Тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 хотима ёфт. голро дар дақиқаи 81 Давронҷон Эргашев зад. ёдовар мешавем, ки бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Улан-Батор баргузор шуд. варзишгари тоҷик Муниса Оиматова дар мусобиқаи ҷаҳонии силсилаи G1 Beirut Open 2019 дар теквандо мақоми аввалро касб кард ва медали тилло ба даст овард. мусобиқа дар пойтахти Лубнон Бейрут бо иштирокчиёни 21 кишвар баргузор шуд. ин буд якчанд хабарҳо аз варзиши тоҷик. хайр, то боздид.